шифоёбӣ дастам аз хонадоршавии ҳиҷрӣ вобастагӣ дорад. бахшиш мақулм нашидем. چی خیلی عنیا؟ ҳазрати юсуф гуфт аз ин кори ҳароме ки ту маро ба он даъват мекунӣ ба худо паноҳ мебарам. ё шавкати беақл дар куҷоӣ? ман бояд канъонро бикушам, ту намефаҳмӣ чӣ хел одамаи худоӣ. биши дар ҷойт камтар истироҳат кун. шавкат ман шифо ёфтам. خانه‌دار میشوم ینگا бачавар гӯш ки иҷа биё охӣ. ба шавҳарӣ қабул мекунед? ба худо келас ҳамиша ҳабачаӣ гуфтед та агар не ранги маймун будед. калта келас бо либоси домодӣ ба мазор меравад.